Қиссаи ҳашт дурӯғи модар. Ҷавонписаре чунин нақл мекунад: модарам ҳамеша сухани рост намегӯяд. Ӯ ба ман 8 маротиба дурӯғ гуфтааст. Қиссаи дурӯғгӯии модарам аз даврони таваллуди ман оғоз ёфтааст. Фарзанди ягонаи модар будам. Вазъи зиндагии оила хеле паст буд. Таоми кофие барои хӯрдан надоштем. Рӯзе ба хона касе каме оши палов овард. Ӯ насибаашро ба ман дод. Вақте ки оши паловро аз табақи худ ба табақи ман мерехт, чунин мегуфт: фарзандам, ин ошро бихӯр, ман гурусна нестам. Ин якумин дурӯғи ӯст. Ҳангоме ки солам каме бузургтар гардид, воқиф мегардидам, ки модарам баъди анҷоми кори хона барои моҳидорӣ ба дарёчаи назди хонаамон мерафт. Ӯ мақсад дошт, ки ҳар рӯз як моҳӣ ба шаст гирад ва онро ман тановул кунам, то хуб нашъунамо ёбам. Боре бо мадади илоҳӣ 2 моҳӣ сайд кард. Зуд ба хона шитофту барои омода кардани моҳи бирён тайёрӣ дид. Баъди чанд лаҳза модар ҳар дуи моҳи бирёнро пешам гузошт. Ман бо хӯрдани моҳи якум сар кардам. Модарам бошад боқимондаи гӯштпораҳое, ки дар устухони моҳи якум мемонд, мехӯрд. Дилам ба ҳолаш сӯхт. Моҳии дигарро ба наздаш ниҳодам, то онро бихӯрад. Ӯ зуд моҳиро ба пешам гузошту гуфт: писарам, инро низ бихӯр. Оё намедонӣ, ки ман моҳиро дӯст намедорам? Ин дурӯғи дуввумини модарам буд. Ҳангоме ки ба синни мактабӣ расидам, модарам хост маро ба мактаб барад, аммо пуле надошт, ки хароҷоти онро пӯшонад. Модарам ба бозор рафта бо яке аз коргарони дукони либосфурӯшӣ гуфтугӯ кард, ки ҳар рӯз либосҳои он мағозаро гирифта манзилҳои мардумро давр мезанад ва онро бо занҳои сарватманд пешниҳод менамояд. Дар яке аз шабҳои зимистонӣ, ки борон меборид, модарам аз кор наомад. Дар хона ӯро интизорӣ мекашидам. Ба ҷустуҷӯи модар баромадам ва дар кӯчаҳои ҳамсоя суроғ кардам. Дидам, ки дар даст борхалта дарҳои мардумро мегуфт. Ӯро нидо карда гуфтам: модарҷон, биё ба хона баргардем. Вақт хеле дер шуд ва ҳаво низ хеле сард аст. Субҳ коратонро давом медиҳед. Ӯ табассум карда гуфт: писарам, ман хаста нестам. Ин севумин дурӯғи модарам аст. Рӯзе дар мактаб имтиҳони нимсолаи дуввум доир гардид. Модарам исрор намуд, ки ҳамроҳам ба мактаб равад. Чун ба мактаб расидем, барои имтиҳон супорӣ даромадам ва ӯ баромадани маро зери ҳарорати офтоби сӯзон интизор буд. Имтиҳон ба охир расид. Чун аз синф баромадам, модарам маро бо нерӯву ҳарорат оғӯш гирифт. Хушхабар дод, ки иншоаллоҳ дар имтиҳон муваффақ хоҳам гашт. Дар дасти модарам ҷоми нӯшобаеро дидам, ки онро харидааст, то ман баробари баромадан аз имтиҳон бинӯшам. Азбаски хеле ташна будам, бештари онро нӯшидам, ки ҳатто ташнагиам бартараф гардид. Агарчи оғӯши модар бароям сардиву саломатӣ мебахшид, нохост назарам ба рухсорааш афтод, ки арақ мешоридам. Дарҳол ҷоми нӯшобаро ба ӯ дароз карда гуфтам: модарҷон, инро нӯшед. Модар рад карда гуфт: писарам, ту бинӯш, ман ташна нестам. Ин чорумин дурӯғи модарам аст. Баъди вафоти падарам масъулияти хона ба дӯши модар афтод. Ӯ зарур медонист, ки тамоми ниёзҳои маро бароварда кунад. Вазъи зиндагиамон боз ҳам вазнинтар шуд. Талхии гуруснагӣ мечашидем. Амаке доштем, ки бағоят инсони хуб буд ва дар ҳамсоягиамон зиндагӣ мекард. Ӯ кӯшиш менамуд, ки ба қадри имкон ба мо таом диҳад. Чун ҳамсоягон диданд, ки вазъи зиндагии мо рӯз аз рӯз паст меравад, модарамро насиҳат карданд, ки бояд бо марде издивоҷ кунад, то зиндагиаш таъмин гардад. Таъкид карданд, ки ҳанӯз ҷавон аст, бояд хонадор шавад. Лекин модарам ин пешниҳодро рад карда гуфт: ман ба муҳаббат дигар ниёз надорам. Ин панҷумин дурӯғи ӯ буд. Ҳангоме ки донишгоҳро хатм кардам, соҳиби кору вазифа шудам. Ба худ гуфтам: акнун вақти муносиб расид, ки модарам истироҳат кунад ва ман бояд масъулияти нафақаи рӯзгорро ба дӯш гирам. Ин вақтҳо модарам аллакай саломатиашро аз даст дода буд. Дигар тавони давр занудани борхалтаи либосҳоро ба хонаҳои мардум надошт. Ӯ ҳар субҳ ба бозор мерафту он ҷо қолине ба замин паҳн карда сабзавот мефурӯхт. Вақте аз ӯ тарки корашро хоҳиш кардам, бо сухани ман гӯш надод. Чун барои розӣ кардани ӯ аз моҳонаам барояш маоши хоси муайян намудам, бори дигар пешниҳоди маро рад намуда гуфт: писарам, молатро ҳифз намо, ман барои худ моли кофӣ дорам. Ин дурӯғи шашумини модарам буд. Бо баробари кор хонданро низ давом додам. Магистратураро хатм намудам. Аз ин сабаб моҳонаам зиёдтар гардид. Баъдан ширкати олмонӣ, ки дар он ҷо кор мекардам, имконият дод, ки дар шӯъбаи марказии ширкат дар худи Олмон фаъолиятамро идома диҳам. Аз шунидани ин хушхабар эҳсоси хушбахтӣ кардам. Дар хаёлотам оғози зиндагии нав, ҳаёти босаодатро пеши назар оварда, худро хушнуд меҳисобидам. Баъди он ки ба Олмон сафар кардам ва шароити зистро муҳайё намудам, ба модарам занг зада, ӯро барои ҳамзистӣ ба наздам даъват кардам. Аммо ӯ нахост, ки бо ман вазнинӣ орад. Гуфт: фарзандам, ман ба зиндагии фарох одат накардаам. Ин дурӯғи ҳафтумини ӯ буд. Модарам ба пирӣ расид ва дар пиронсолӣ ба бемории саратони чашм мубтало гардид. Бояд як нафар паҳлӯи ӯ меистод, то парасториаш кунад. Миёни ману модарам фарсахҳо фосила буд. Ман дар дигар кишвар ва ӯ дар кишвари дигар истиқомат доштем. Бо баробари шунидани хабари бемориаш ҳама корро тарк карда ба зиёраташ шитофтам. Дидам, ки аллакай ҷарроҳӣ шудаасту дар ҷогаҳи беморӣ хобидааст. Ҳангоме ки маро дид, кӯшиш кард, ки ба рӯям табассум кунад, лекин дилам хеле ба ҳолаш сӯхт, чунки ниҳоят заифу лоғар гардида буд. Ҳатто шинохтан ғайриимкон буд. Селоби ашк аз чашмонам ҷорӣ шуданд. Аммо модар дар ин лаҳзаҳо низ маро тасаллӣ медод: писарам, гиря макун, ман ягон дардеро ҳис намекунам. Ин дурӯғи ҳаштумини ӯ буд. Модар баъди ба забон овардани ин суханон дидагонашро пӯшид, дигар чашмонашро накушод. Ҳар шахсе, ки ин ганҷ ва неъмати бебаҳоро дар ҳаёт соҳиб аст, бояд онро ҳифз кунад, то аз даст надиҳаду ғаму ғусса пеш наояд. Ҳар шахсе, ки модари меҳрубонашро аз даст додааст, бояд ба ёд орад, ки модар ба хотири ӯ чӣ қадар машаққатҳоро таҳаммул намудааст. Он гоҳ дар ҳаққаш дуои хайр кунад. Модарон ҳама вақт ва ҳамеша дар фикри моён ҳастанд, аммо моён бошем, на ҳама вақт дар фикри модарони худ ҳастем. Биёед, ба қадри ин неъмати бебаҳо расем, вагарна дер хоҳад шуд, дер хоҳад шуд, дер хоҳад шуд. Loves you.